рейди навбате ки аз ҷониби кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе доир карда шуд, ошкор кард ки ҳоло ҳам ҳастанд бархе аз ронандагоне ки бе иҷозатномаи махсус шишаҳои воситаҳои нақлиёти худро худсарона сиёҳ менамоянд. гузориш аз рафти ин санҷиши мақсаднок ки дар пойтахт доир карда шуд. зимни гузарондани чорабинии мазкур дар маҷмӯъ 108 далели дағалона вайрон намудани қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ ки таҳдидкунанда ба бехатарии ҳаракат дар роҳ мебошанд ошкор гардиданд. дар доираи талаботи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 29 июни соли 2017 таҳти рақами 323 ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳолатҳои идоракунии воситаҳои нақлиёт бо шишаҳои сиёҳу хира ки нургузарониашон ба меъёрҳои стандартӣ мутобиқат намекунанд ва иҷозати махсуси ваколатдори давлатиро надоранд 10 далел ки ҳар яке аз он ба маблағи 6875 сомонӣ ба фоидаи давлат ҷаримабандӣ карда шуданд. зимни гузарондани чорабинии мақсаднок ҳолатҳои беиҷозатномаи сиёҳшиша бо рақамҳои қайди давлатии бегона, як лухт рӯйпӯш намудани оинаи пеши воситаи нақлиёт бо плёнкаҳои сиёҳ ва ҷилодиҳанда, худсарона таҷҳизондани воситаҳои нақлиёт бо асбобҳои нурии равшанидиҳанда, итоат накардан ба талаботи қонунии кормандони милитсия ва дигар намуди қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ ошкор ва ба қайд гирифта шуд. аз ҷумла ронандаи автомашинаи тамғаи Range Rover рақами қайди давлатияш 5300 OD01 таҳти идораи ронанда Файзуллоева Нигина Шавкатовна истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Федина 35, ҳуҷраи 31 бе иҷозатномаи сиёҳшиша. шумо иҷозатномаи сиёҳшиша надорад восита накунед? ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Camry рақами қайди давлатияш 4500 OD01 таҳти идораи ронанда Толибова Гулсара Ашурбоевна бе иҷозатномаи сиёҳшиша. ронандаи автомашинаи рақами қайди давлатияш 3313 AM01 таҳти идораи ронанда Сурхов Фаруғзод Ҳасанович бе иҷозатномаи сиёҳшиша. ронандаи автомашинаи тамғаи Lexus 350 рақами қайди давлатияш 1998 SA01 таҳти идораи ронанда Юсупова Амина Абдумаликовна бе иҷозатномаи сиёҳшиша. ронандаи автомашинаи тамғаи ВАЗ 2107 рақами қайди давлатияш 4400 SE01 таҳти идораи ронанда Амзаев Муродали Умаралиевич худсарона насб намудани асбобҳои нурии равшанидиҳанда. ронандаи автомашинаи тамғаи Hyundai Solaris рақами қайди давлатияш 0011 AD01 таҳти идораи ронанда Асадов Зоҳиҷон Зайдуллоевич истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Испечак 1 М5 хонаи 1 бе иҷозатномаи сиёҳшиша дастгир гардиданд. воситаҳои нақлиёт то бартараф намудани камбудиҳои ҷой дошта дар майдончаҳои ҷаримавии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе боздошт гардида, нисбаташон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда барои баррасӣ ба мақомотҳои дахлдор ирсол карда шуданд.